салом алайкум ба ҳама подписчикои канали ма. Чӣ гуфтанем бародаро, париматч яке букмекерои беҳтарин ва ҳар ҳафта барои шумо тӯҳфаҳои беҳтарин пешниҳод мекунам. аз сабабе ки ҳози UFC 240 хеле медонен атминӣ чид бидроен киберспорт ва дигар спортҳода самихтона бигзаронен. силка барои бозӣ дар комментария закрепит карга. Йоу Респро раликма Азия рекорд Вайт трек бахшида ба додаракам бахтовара. дубора ёди тракада қапидани даста дубора ашкота нишонате наки исбот дубора наки ёдима ранги пеш бепарвоша неки дарди ишқда чиба манаёфтум давоша тиҷоша дили ошиқда ошиқа девонака девонара дурайхона шавода майхонак баҳонак дар сота дурайхонада шикорша бади ошиқи дайдумада бигар якоша хабардорша бедорша гусос кана рафторша аҳмият натега поматай насият безоша тихоша дасти мада бихалти мара бағам ки э баланд парвоз дур бигарди парвози баланд ки мерона дили мада дардай мехом баргарда қатин боша гулят кинем ё дуруни палянкада бахтовар парвона ки и дунё гузаронай нафамидим ишқ чи ай нафамидим чи замонай бичасп дигарода дил додау бепарвода неки ёди умеҷи қамсурача дида шавода фарёда надид боре баргарда дил битам ма орзу киним нахоҳу ҳаёти мушкил битам ишқ оҳ ишқурди сари чанд нафара мара бо дигара бо додарам бахтовара и ҳаёти фонӣ бисёр сӯзон додари мара ҷуръат мекард мерафт то хонашон то дани дара ҳар як гапш даётшай ӯ арӯс нестай ҳаётшай неки иҷада важни чақчақи хонагиёшай ӯ бояд тайёр боша ҳама кора чишиданша намедона ози насиби меҳрон кишиданша патсан дӯст медора солои сол калон кадай дар дилш тифли ишқи ӯра рагардон кадай модар падари дихта намехоҳанд дихтара битан ба бахтовара ждат доранд дигара дигара намон байни мо да хиди ти дидестай қасаргузашти мава ти имрӯз бучи дестай дигара намон байни мо да хиди дидестай қасаргузашти мава ти имрӯз бучи дестай